салом алайкум дӯстон ва бинандагон ва мухлисони шабакаи мо. Рӯзи ҳаматон ба хайр шадӣ бошад дӯстони азиз. Ва инак дар навори имрӯзаи мо якчанд намуди ремонтҳои кадагӣ монд ва ремонтҳои тайёре тарзи коркардаш нест дӯстони азиз. Яъне хона паталок зем, паталокша қайси сенош гил задагӣ тайёра ина. Ва инаиҷа как калидорвори перегородка кадагием, перегородка типа паши нимдавра монанди арквориам бигем мешавад дӯстон. Ина перегородкаи кадагии мо. Ва фикри хитона дӯстони азиз дар комментария бинависонед. Фикри шумо барои мо муҳимай. Ва дастгириро фаромӯш накунед. Агар имкониятш бошад видеои моро поделиться кунед бо беҳтарин мешавад дӯстони азиз. Ва касоне дар ҳамин намуди ремонт маҳқуланд метавонанд дар номерҳои болои экран мондагӣ занг бизананд. Нашоти нарх наво чақчақ мекунед ё дар WhatsApp имо бинависонанд бо гап мезанем нашоти нарх навош. Ва дӯстони азиз ин подставка стенавои подставка кадагием. Ин стенавои подставкаи задагие дӯстони азиз. Ин дуруни 450 галоген мондагием. Галогена ина рӯшанӣ кардисай. Ва ин хона паталокиш қатъи стенааш якҷоя омадагиай. Фигураи навай ва стенаи подставкаам қатъи паталок гуфтагия дӯстон. Ва ина стенаоша абои задем. У тараферо ки абои задагӣ нест дӯстони азиз. У тарафта мебел меояд. Ба ҳамин хотир у тарафша мо абои назадем дӯстон. Чунки абоям дар кор нест. Агар бизанишам ҳаво намераса мехезад. Ба ҳамин хотир абоиш назадем дӯстон. Ва ина ремонтҳои мо. Ва дӯстони азиз агар имконият дошта бошед ин видеои моро поделиться кунед. Не ки видеои моро дӯстон то охира тамошо кунед беҳтарин мешавад. Мо дар минут нарасидиса якчанд соат мо камӣ кардиса барои заявка роҳӣ кардани монетизатсия. Дастгирии шумо барои мо дар кор аст дӯстони азиз. Агар вақт дошта бошед ё имкониятш бошад видеои моро дар телефонотон сарв тем барава бо беҳтарин мешавад. Мо дар минут ҷамъ шавад дӯстон. Ва ина проверка кардисем галогенора, лампочкаҳоро ва лентаи гирди фигурара ҳамаш как нада кор мекунад. Галоген қатъи лентаи дуруни фигура отдельно гирён мешавад. Ва галогенои гирди лампочка, гирди люстро уш отдельно гирён мешавад. Ина ба эндазадагия дар давро ё отдельно гирён мешавад дӯстони азиз. Ҳар кадомаш отдельно гирён мешавад. дӯстон агар шумо дар ҳамин намуди ремонт маҳқул шудагӣ бошад бихоҳед ки хитон ремонт кунед метавонед дар номерҳои болои экран мондагӣ охири видео дар мемонам номерҳоро дар ҳамун занг бизанед. Бо тарзи коркардша мефаҳмонам дӯстон. дӯстони азиз касоне ки меҳмонед ҳатман дар канали мо обуна шед ва як канали нави дига Маҳуи Кадагием бародаро. Ам каналро бидоред дастгирӣ кунед беҳтарин мешавад. Дар у канал фақат нархи навои бозоро мешавад дӯстони азиз. Нархи навои стройматериали бозоро барои шумо ва кадом бозори маҳқултонад чӣ нархи чӣ стройматериале дар кортонад метавонед бинависонед дар комментария. Иншоаллоҳ навор мекунем пешкаши шумо мегардонем дӯстон дар канали навмон. Ва дӯстони азиз фикри хитона бинависонед. Фикри шумо барои мо хеле муҳимай. Ина ремонта дидем дӯстон. Ин хонаро паталокша партофта будам. Ба фикрам не ки тарзи коркардша ба сабабҳои техникӣ напартофта будам. Ва дӯстони азиз фикри хитона ҳатман бинависонед ва боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. Худованд нигаҳбонатон бошад дӯстон.